дар шаҳри Гулистон рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо шукӯҳу шоҳомати хоса таҷлил карда шуд. намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд номаи шодбошии раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзодаро бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба саҳми ҳозирин расонид. қайд карда шуд ки 16 ноябри соли 2021 дар қасри Арбоб бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. таъкид гардид ки бо шарофати сиёсати оқилонаю ҳадафманд ва ояндасоси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистони соҳибистиқлол дар роҳи бунёди давлати демократӣ ҳуқуқбунёд дунявӣ ва ягона қадамҳои устувор мегузорад ва раванди бунёдкорию созандагӣ бо маром идома дорад. воқеан дар давлатдории навини тоҷикон саҳми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки миллатро ба ҳам оварда дар мамлакат сулҳу суботро таъмин ва рушди ҳамаҷонибаи Тоҷикистони азизамонро ба роҳ монданд хеле бузург мебошад. маҳз ба хотири омӯзиши кору пайкор ва хизматҳои содиқонаи пешвои муаззами миллат ба насли имрӯзу оянда санаи 16 ноябр ба рӯйхати ҷашнҳои миллие ки мақоми олии қонунгузории кишвар тасдиқ намудааст ворид гардида дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун рӯзи президент таҷлил мегардад. раиси шаҳри Гулистон зимни суханронии худ таъкид намуд ки дар таърихи давлатдории кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон шахсиятҳои таърихию барҷаста ва номбардоре вомехӯранд ки онҳо дар марҳилаву вазъиятҳои барои кишварашон мураккабу ҳассос ба арсаи сиёсат омада суботу осоиштагӣ ва роҳи рушди минбаъдаи мамлакати худро муайян намуданд. ҳамзамон дар болоравии обрӯю мақоми давлаташон нақши абадӣ ва ҷовидон гузоштанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марди олиму оқил фозилу хиратманде ҳастанд ки давлатро аз маҳвшавӣ наҷот дода мардумро дар атрофашон муттаҳид намуда дар қалби мардум шӯълаи умедро бедор карда бо қадамҳои қатъӣ ба сулҳу осоиш рушду суботи минбаъда ҳидоят намуданд. дар идомаи чорабиние ки бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Гулистон ва ҳофизони шинохтаи вилоят бо барномаи рангини фарҳангӣ ба ин чорабинӣ шукӯҳу шоҳомати хоса бахшиданд.